ба кор баён карданд. аз ин лиҳоз лекин дар як сол маротиба номумкин ба фикри ман. салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан комментарияҳоро мехонем. нафарҳое ки дар шаҳри Москва қарор доранд ё Московскии областда ва бихоҳанд ки соҳиби студентский билет бишен, ҳуҷҷатгузориҳои худтона дуруст кунед ва студент бишен, рақаме ки рӯи экран меброяд, аз номи мо бинависен, дар WhatsApp-аш суҳбат кунед ва кори шуморо буд мекунад. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: корхонаҳои Федератсияи Русия ниёз ба муҳоҷирон доранд, аз сабабе ки қувваи корӣ аллакай кам шудагист. корхонаҳои Русия аз норасоии муҳоҷирони меҳнатӣ азият мекашанд. зимни як назарпурсӣ иттифоқи касабаи кормандони соҳаи саноат ва соҳибкорӣ дар Русия гуфтанд, зиёда аз нисфи корхонаҳо бо норасоии қувваи корӣ рӯбарӯ гаштанашро тасдиқ намуданд. дар ин бора газетаи Коммерсанти Федератсияи Русия хабар додааст. тавре менависанд, тибқи натиҷаи назарпурсӣ имрӯз 53% корхонаҳои Русия бо мушкилии норасоиҳои қувваи корӣ рӯбарӯ гашта, 46% пурсидашудагон то андозае қонеъ будани худро аз рафти ҷалби муҳоҷирони меҳнатӣ ба кор баён карданд. аз ин лиҳоз корхонаҳои Федератсияи Русия тасмим гирифтанд ва вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дархост намоянд барои қабул кардани муҳоҷирон ба кор ва барои ба кор таъминкунӣ. яъне ки корхонаҳои Федератсияи Русия тасмим гирифтанд аз сабабе ки қувваи коришон суст шудагист. мисол бигӯем, ҳозир камтаре дар корхонаҳои Федератсияи Русия муҳоҷирон тасмим гирифтанд ки дархост кунанд барои шаҳрвандони хориҷӣ ва то ба кор қабулшон кунанд, то ба ҷои кор ба хурду хӯрок бо музди маоши хуб қабулшон кунанд. дар ҳоле ки дархост қабул шавад, баъдан мардум метавонад ки одамои дилхоҳ рафта муроҷиат кунанд барои кор сафар кардан. ва инчунин 38% ширкатҳо гуфтанд ки муҳоҷирон аз имтиҳони забони русӣ намегузаранд, зеро вақте ки барояшон дода мешавад хеле кӯтоҳ аст. 20% корхонаҳои Русия аз манъ шудани қабули муҳоҷирони меҳнатӣ ба кор дар аксари соҳаҳо норозигӣ баён карданд. тавре ба ҳамаи мо шумо маълум аст, бархе аз соҳаҳое мо вуҷуд дорад ки кору фаъолият кардани муҳоҷиронро дар оҷа манъ кардагианд. ё баъзе аз муҳоҷироне ҳастанд ки дар вақти супоридани имтиҳон барои гирифтани сертификати забони русӣ аз имтиҳон намегзаранд аз сабаби надонистани забони русӣ ва инчунин баъдан ба кор қабул карда намешаванд, чунки патент карда наметавонанд. ҳамаи ҳамёнро аз назар гузарониданд ва ба хулосае омаданд ки боз шаҳрвандои хориҷиро ба ҷои кор таъмин кунанд, аз сабабе ки айни ҳол хеле шаҳрвандои хориҷӣ бигӯем камтар шуда, як кору фаъолиятшон дар Федератсияи Русия бисёртар дар биноҳои сохтмонӣ ва дар дигар соҳаҳое ки маҳдудиятҳо ворид кардагиянд барои кор кардани шаҳрвандони хориҷӣ. ин чиз аллакай маълум аст ки дар чандин шаҳрҳои Федератсияи Русия аллакай ба назар мерасад. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳед ки ба границаи Қазоқистон сафар кунед, номере ки дар рӯи экран мемонад занг занед, айноми мо гап занед, бо ягон скидкатон мекунанд, одамои бовариноканд ва опити коришон бениҳоят калон аст. як нафар нависонда, як бародар поделка документ суд шудагист, штраф ҳатто додан, амнистияда биғалта аннулироват мешавад штраф ё ин ки не. вақте ки мисол мегирем, агар барои документи фалшивӣ дар Федератсияи Русия ба ҷавобгарии ҷиноӣ мекашанд шаҳрванда, дар ҳамин ҳолат суд решения мебарад дар ҳамун статьяе ки ба ҷавобгарӣ мекашанд шаҳрванди хориҷиро пунктҳо ҳастанд, мисол ҷарима таъин кардан ё аз озодӣ маҳрум кардан. дар ҳолате ки аз озодӣ маҳрум мекунанд, аллакай аз пардохт кардани штраф озод мешавад, чунки адои ҷазоро бо тариқи маҳрум шудан аз озодӣ ба охир мерасонад. як нафари дигар нависонда, бародар ҳамун саволи моро ҷавоб дед, як солда 2 бор амнистия мешавад ё ин ки не? ин чиза ҳеҷ кас гуфта наметавонад аз пеши худаш. дар тӯли чандин солҳо як маротиба амнистия шуданша медонем, мисол ба ҳамаи мо шумо маълум аст, лекин дар як сол 2 маротиба номумкин аст ба фикри ман. равшан нависонда, акай Сорбон, ассалому алайкум, чанд бор навистам ҷавоб нест, ягон хабар ҳаст барои авф маҳбусон.
морам дар ин мавзӯъ чандин бораи барои шумо гуфтаистем ки чизеда ки информатсия нестай, маълумот нестай, мо аз пеши худмон дар ин бораҳо гап зада наметонем. Шарипов Тимур нависондай: салом акаи Сорбон, 20.06.1998 бошӣ. Хизмати ҳарбӣ мебарам. Моҳи июнда агар кит 26 дагӣ бошӣ нав, бале ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон, ҳамин рейдҳо тамом шида бошанд ё ки не? Рейдҳои нелегал 2024 то ҳозира дар тамоми шаҳрҳои Русия идома доранд. Убайдуллоев нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, сози хубӣ. Ман ҳози январ 27 медонам, мара хизмат мебаранд. Дар ин призофи тирамоҳӣ дар назар дошта бошӣ, бале ба хизмат даъват мешавӣ. Аз призофи баҳорӣ бигем аллакай озод мебошӣ. Як нафари дигар нависондай: ака як савол дорум. Аблава чӣ шид? Хуршид, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ то ҳозир идома дорад ва 10 рӯзаи нақшаи даъваткунӣ ба хизмат чанд фоиз шидагиай аз ҷониби вазорати мудофиа пешкаши мардум мешавад. баъдан гуфта метонем ки дар ҳудуди Тоҷикистон чанд фоиз шидагиай. ҳозир ҳамин қадар гуфта мешавад ки чандин шаҳру ноҳияҳо аллакай даъваткунӣ ба хизмати ҳарбира 100% нақшаша ба анҷом расондагианд. лекин дар умум бигирем агар, дар умум пурра ба анҷом расидагӣ нестай. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то навборҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.